намудан ба кишварҳои гуногун ба кас ғизои маънавӣ бахшида рӯҳу равони ҳар як фардро болида месозад. бале воқеан ҳамчунин аст. абдувалӣ, чун ба бештари кишварҳои хориҷи кишвар сафар кардаӣ, барояд кадоме аз онҳо писанд аст? воқеан ҳам дилафрӯз ба чанд кишвари ҷаҳон сафар намудем ва бароям бештар кишвари афсонавии Ҳиндустон бо доштани фарҳанги бою пурғановаташ писандам омад. ҳоло бошад ба тамошои рақси ҷолиби ҳиндӣ сайре ба кишвари афсонавии Ҳиндустон меравем. лаҳзае дар олами афсонавии ишқу муҳаббат бошед. नजर जो तेरी लागी бинандагони гироми бор дигар солинаи милодиро барои як шумо муборакбод мегӯем. воқеан ҳам боиси хушнудист ки имрӯз кишвари мо, яъне ба кишвари мо меҳмонони зиёде аз хориҷи кишвар меоянд ва онҳо бо як таассуроти неке ба ватани худ бармегарданд. ва ҳоло бошад яке аз чунин нафарон аз ҷумҳурии Ҳиндустон аст ки ҳоло бо ӯ дар суҳбат мешавем. хуш омадед ба Тоҷикистон. мехостам бидонам ки Тоҷикистонро чӣ гуна дарёфтед? मेरा नाम प्रदीप कुमार सरकार है। ман Прадип Кумар Саркар аз ҷумҳурии Ҳиндустон мебошам. Тоҷикистон кишвари хеле зебо ва ором аст. мардуми тоҷик бисёр шахсони хубанд ва Ҳиндустонро дӯст медоранд. онҳо фарҳанг, филмҳои Болливуд ва сурудҳои ҳиндиро бисёр ҳам дӯст медоранд. ҳунармандони маъруфи Болливуд ба мисоли Амитаб Баччан, Шоҳруххон, Раҷ Капур, Хема Малини ва дигар ҳунармандони синамо дар Тоҷикистон хеле машҳуранд. ҷумҳурии Ҳиндустон бо Тоҷикистон равобити наздики фарҳангӣ, сиёсӣ ва таърихӣ дорад. ҷавонони тоҷик бисёр истеъдоди баланди омӯхтани мусиқӣ ва рақси ҳиндиро доро мебошанд. чанд муддат пеш президенти ҷумҳурии Ҳиндустон ва вазири корҳои хориҷӣ ба Тоҷикистон ташриф оварданд ва онҳо аз тамошои рақс ва сурудҳои ҳиндӣ ки дар иҷрои шогирдони тоҷик буд хушҳол гаштанд. умедворем ки дар оянда низ ҳамкориҳо миёни ду кишвари баҳамдӯст боз ҳам қавитар мегардад, то мо тавонем бемушкилӣ рафту омад намоем. дар охир гуфтанӣ ҳастам ки мо Тоҷикистонро дӯст медорем. Happy New Year, same to you. Thank you. Welcome in Tajikistan. Thank you so much. Thank you so much. барномаи мо боз ам идома дорад.